салом дӯстон, дар ин видео реклама тамошо мекунем ва пулкор мекунем. Силка барои скачак кардани барнома дар поёни видео мешавад. ва дар инҷа мо дар як рӯз метавонем 15 видео тамошо кунем ё реклама ва рекламаро тамошо мекунем, крестика зер мекунем ва мо 1 танга кор кардем, клайма зер мекунем ва дигарш бошад тарзи пулкоркунӣ рулеткае. дар инҷа ҳам видеоро тамошо мекунем, рекламамо нишон медиҳад ва баъде ки рекламамон буд шид чархтов мехӯрад ва мо пулкор мекунем. ва ина рекламамон маҳкам шид, чархтов хӯрд ва дар инҷа ҳар намуди тангаи чанде ки бибиред. ва ина ман 1 танга биридам ва баъди 10 сония бо шумо метавонед тамошо кунед видео бо пулкор кардан мегиред. ва тарзи дигари пулкоркунӣ сандуқҳо, ҳамин сандуқҳо мекушоем ва реклама нишон медиҳад. баъди реклама ва ина ман 1 тангаи дига биридам ва ҳамин хел мо пул танга кор кардан мегирем. ва барое ки мо пуломонро бигирем бояд 6 бор видео тамошо карда бошем ва регистратсия кардагӣ бошем. баъди unlock now зер мекунем ва дар инҷа кашлокҳомон мебирояд PayPal, Payer ва TRX. Yes зер мекунем, кашлоки дар корӣ нагирифтем. баъд инҷа spin now зер мекунем ва ҳамин чархтов мехӯрад. баъд чанд пуле ки мо бибирем, дар инҷа пулҳои ҳақиқӣ ҳастанд. ва ина ман 0.1 USDT биридам ва клайма зер мекунем ва пулмо мегирем. ва дар инҷа ин минимал каша ҳамин қадар пуле ки дар инҷа нишондагӣ кор кардед шумо метавонед пулотонро бигиред. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.